салом дӯстони ман. Имрӯз 29 августи соли 2024 мебошад. Навори маро то охир тамошо кунед. Ман имрӯз рӯзамро бо хонатозакунӣ шурӯъ кардам. Чанд рӯз пеш қолинҳоро шуштам ва онҳо кайҳо дар офтоби гарми душанбе қоқ шуданд. Ман бояд ба навор мегирифтам тарзи шуштанамро, вале ин ҳатмӣ набуд. баъд онҳоро ба хона дароварда партофтам. гилемҳоро партофтам ва ба ҳавлӣ баромада корро аз агарод шурӯъ кардам. ман ҳама вақт кӯшиш мекунам, ки ҳавлӣ тоза бошад. барои ҳамин дигаргун шудани агарод маълум нашуд. ба ҳар ҳол ман агародро рӯбучин кардам, алафҳои нодаркоро чиндам, куни дарахтонро ва гулҳоро мулоим кардам. дар боғи мо ду намуд дарахти себ ҳаст, зимистона ва тобистона. ва боз дарахти хурмо ҳаст, 3 намуди дарахти анҷир, 3 намуди ангур ҳаст, боз занҷабил ва хело гулҳои гуногун. ман бисёр гулҳоро дӯст медорам ва гулҳои зиёд дорам, вале мутаассифона дар набудани ман якчанд гулҳои ман қоқ шуданд. лекин ман кӯшиш кардам, ки гулҳоямро боз зинда кунам. ва ба ҳамин имрӯза кори ман тамом шуд. дар душанбе соат 1 абед шуд. бародари ман бошад дар дегалоб кефсии бомазза пухт. ҳама каса шишта хӯрдем. ба ҳамин навори ман ба охир расид. дӯстони азизи ман, ҳамеша тансиҳату хонаобод бошед. бизнес бо атомӣ ба ҳар як коргар имкон медиҳад, ки бидуни сармоягузорӣ ё таҷриба дар тиҷорати шабакавӣ пул ба даст оранд. чӣ тавр дар атомӣ пул кор кардан мумкин ҳаст? шумо танҳо маҳсулоти атомӣ ба одамони дигар тавсия медиҳед. коргарони навро ҷалб мекунед, командаи худро васеъ мекунед ва комиссия ва мукофотҳои худро мегиред. пас аз чанд моҳ шумо метавонед даромади устувор ба даст оред. шартҳои атомӣ ин аст: ба қайдгирии ройгон аз 18 сола боло, маркетинги план, ки дар он коргар 2 команда месозад, дасти чап ва рост, бо ин даромад ба даст меорад. шумо чизе намефурӯшед, шумо танҳо аз маҳсулоти атомӣ истифода мебаред. онҳоро ба дигарон тавсия медиҳед, аз хариди онҳо комиссия мегиред ва одамонро ба командаи худ ҷалб мекунед. пардохти аниқ ҳар ҳафта. мукофотпулӣ дар як моҳ 2 маротиба дода мешавад. барои оғози кор бо атомӣ ягон хариди ҳатмӣ вуҷуд надорад. танҳо дар 6 моҳ як бор 200 сомон харид мекунед. балҳо намесӯзанд, балки ҷамъ мешаванд. ҷадвали кори озод ҳаст. шумо метавонед аз ҳар кишвар дар вақти дилхоҳ онлайн кор кунед. мукофоти арзанда. ҳар як коргар метавонад зуд ба даромади устувор ноил шавад.